Салом дӯстон, барои дастгирии канали мо дар ссылка и зери навор буда дароед ва 6500 рубл кор кунед. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст. Огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсатарагу асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам, пашмак. Ман рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд. Боз мегӯянд, ки аз фалон антенка рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам. Худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст. Огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсатарагу асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам, Ман пашмак. рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд. Боз мегӯянд, ки аз фалон антенка рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам. Худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст. Огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсатарагу асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам, Ман пашмак. рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд. Боз мегӯянд, ки аз фалон антенка рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам. Худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст. Огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсатарагу асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам, Ман пашмак. рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд. Боз мегӯянд, ки аз фалон антенка рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам. Худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст. Огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсатарагу асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам, Ман пашмак. рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд. Боз мегӯянд, ки аз фалон антенка рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам. Худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст, огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсата нагӯ, асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам. Ман пашмак. рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд, боз мегӯянд, ки аз фалон антен рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам, худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм. Сарам доимо дард мекунад. Оқибати ин марги нобаҳангом аст, огоҳ бошед. Аз тамоми дилбарон болотарӣ, аз он ки ту нозу фахру такяро бар шафиқе сур кунӣ. Бисёр сафсата нагӯ, асаби маро вайрон накун, ба зур тоқат мекунам. Ман пашмак. рост мегӯям ва росткорӣ мекунам. Соҳаи тиб соҳае мебошад, ки дар он аз ҳама пули зиёд кор кардан мумкин аст. Духтурон як дорӯи фирмини навишта мардума ғорат мекунанд, боз мегӯянд, ки аз фалон антен рафтагӣ. Ҳоло ман ба хона меравам, худам танҳо. Аз паси ман нао. Бояд хеле дағалу бераҳм шавед. Яъне агар ту гӯӣ, ки рафта ӯро футбол кунед, ин маро қонеъ намекунад. Ман бояд ӯро гӯронам. Чӣ коре мехоҳӣ бикун? Гӯшти маро, шири маро истифода бар. Мо ба ҳама дардҳо даво Куҷое ки бихоҳӣ рав, аммо рав. Шавкат, масъалаи эсин чӣ шуд? Қабристон шуд. Шавкат, қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали Ютуби Нурангез Филм.